ассалому алейкум дӯстони азиз, созаи назаи саломати хуба як нуқтаи савдора ма шумода ҳозир тавсия метим духтаро нигоҳ кунанд чӣ хел пойафзолои фасони туркӣ доранд. ҳамашда аксия рафтаестай. ҳозир якта ба якта шумода нишон метим. Двойка ҳастай, инам хе квайо ҳастай, пойафзол ҳастай, кирта ҳастай, ҳамаш моли туркӣ. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 12 дарвоза дасти чапа, 5 қатор. Ма рақамашона мемонам дар рӯи экран. Ина бо чизеро ки нафаҳмиден, чизеро ки пурсиданен, марамат муроҷиат кунен, дар ва как шумода мефаҳмонанд. Иҷода аксияи беҳтарин рафтаестай. ҳозир дар рафти навор бо ҳамаша нархош кати ма шумода мефаҳмонам духтарако. Раз продажаи пойафзолои турецки духтарако ира бинен чихе хушруван 150 сомон 280 300 мефурӯхтанд. ҳозир аксия рафтаестай, кам мондаги размер мондаги нест. нархошона 150 сомон кардаган. иҷода бо кожаошам аста. ира бинен сифатошон чихе хушру. дасти аввалай бори хичонай тамошобино марамат интихоб зиёдай биён бо айпеш як борак биненда ҳам қафасонай борошон. Мана нигоҳ кунен ишаишда хушру 150 сомони доставкаям доранд. марамат муроҷиат кунен, доставкатон мекунанд. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 12 дарвоза даян дасти чап, 5 қатор. Мана марҳамат беҳтарин варианто бо нархои дастрас. Ва иша бинен қахшручая духтаро ира бинен 150 сомоне. Мана ҳатман омада як бор ина барои модароям беҳтарин вариант. Ина диден духтаро чӣ хел вариантои хушрӯ арзон кардаган. биёен ами нуқтаи савдо боварӣ дорум мақултон мешава нархошон. тамошобинони азиз, анами пойафзоло ҳамаш турецкиан 180 сомон 200 сомона пойафзолай аксия рафтаестай 100 сомон кардаган. Мана туркӣ тоза иҷода вариант бисёрай марамат каседа дар кораи оригинал чӣ намуд пойафзоле ки мегирен 100 сомон. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 12 дарвоза дасти чап, 5 қатор. Мана бинен чихе вариантои хушрӯча доранд. ҳамаша 100 сомон кардаган. ира бинен охи ишаишда хушрӯ ишаишда хушрӯ бо сифатан мана качествашда гарантия метиҳанд. ишама 100 сомон. иш 120 сомон. ё чи? ана иша 200 сомон кардаган. норка диден норкара хитон медонен ки ай 400 болоя нархиш. леки иҷода ҳамара арзон кардаган. биёен ира бинен духтарои қахшручаяй мана марҳамат каседа дар корай 400 сомона пойафзоли турецки аксия рафтаестай качестваш беҳтаринай. аксия рафтаестай 250 сомон бовар мекунанд. ягон ҷудаи нарх нестай. марамат каседа дар корай интихоба бинен ҳамаи ҳамино туркиан ряди болора бинен ҳамаш 250 яй ҳам ряди боло. ира бинен чихе хушрӯ ҳама намудои нами пойафзоло турецкиёи фасон нархошон 250 сомон. ина ай тигр нигоҳ кунени зарчай бо ҳози сери чопчам ҳастай. мана бинен чихе хушрӯай 250 сомон кадомеша мегирен 250 сомон аксия катим. 350 сомон кард. норка ай 400 болояй тамошобино мана марҳамат 350 сомон дар ин нуқтаи савдо 350 сомон. ёш чи? ишама? ишам 350 сомон марамат қариб ки нархи оптови додести антона духтаро. норка кожаи оригинал мана дохилшам бинен сифати беҳтарин духтаро чанд вариант доранд. ҳамаша нархошона 350 сомон кардаган. ҳатман биёен бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 12 дарвоза дасти чап, 5 қатор. ма рақамашона мемонам дар рӯи экран. кадомаша нафаҳмиден нархоша метавонен муроҷиат кунен мефаҳмонанд доставкатон мекунанд агар ки хитон омадан натонистен. ира бинен хушрӯгиша тамошобинони азиз турецки новинкои фасон марамат каседа дар корай серис печамастай бинен чихе хушрӯ нархошона аксия кардагиянд. мана 180 сомон ҳам қа удобнияй ҳам қа хушрӯай духтаро иҷода бинен вариант чихе бисёрай. мана ина ёчанд ина ин намудо ҳастай 150 сомон. диден ҳамаи ҳамия 150 сомони духтаро марамат сифатои беҳтарин доранд. ира бинен ё чандан? 150. иам 150 сомон. мана и цвечамастай бинен чихе хушрӯча 150 сомон. инош чи? Иношам 150. ина иноям 150 сомон. ҳама 100 сомон. ана и тараф боша духтарако аксия рафтаестай ина афшаяма И қимата 250. ина ё 100 сомонай ина и 250 сомон. биёен духтарако ира бинен хуч хел пойафзолои хушрӯ доранд бо нархои дастрас шумода пешниҳод кардестиян. биёен ҳатман тамошо кунен. омада натонед ина скриншот кунен пирсен нархоша мефаҳмонанд тона омада харидорӣ кунен ё ки равонтон мекунанд.
бозори Корвон тарафи Тилло бозор 12 дарвоза дасти чап духтаро панҷум қатор варианти беҳтарини пойафзол бо нархи дастрас. тамошобино нигоҳ кунед турецки куртои фасон туникоҳо двойкоҳо як нуқтаи савдора ма шумо да ҳозир тавсия метиҳам биёнам нархошон хубай бо биненда чихе интихоб зиёдай марамат кассе да дар корай ҳатман биёен бозори Корвон тарафи Тилло бозор 12 дарвоза дасти чап панҷум қатор бинен тамошобино ина раз продажа рафтестай ирем двойкачо аз 120 сомон сар мешада 120 сомон бинен чихе хушрӯ бадиҷада бо нигоҳ кунен тамошобино ина куртои дароза арзон кардагиян ина туникош арзон кардагиян нархошон ина балшмерко 150 сомон ҳастай бо 130 сома доран амхел 130 сомонаш ҳам ҳаст хулоса турецки оригинал бо ина хеле юбка доро ҳастай духтарако бурук дорош ҳастай нархошон қимат доди чанд сомай дамҷа ина бинен дар ҳамин нуқтаи савдо то 200 сомонара метонен ки двойка харидорӣ кунен двойкаи туркии фасон ҳатман биёен омада натонед нависен худшон шумода доставка мекунанд қисми болора бинен ва мо тиграко чанд сомай то қаяна 80 сомон бинен чихе хушрӯ турецки аднатонашам ҳаст мана диден чихе фасон вариантошон ҳеҷ намеша ангорая мана турецки духтаро марамат омада пеш як маротиба борошона тамошо кунен омада натонед ина рӯи навор скриншот карда партоен шумо да доставка мекунанд мана қимати хеле гуфтум шумо да нархшон 200 сомон мана беҳтарин варианто духтаракои хушрӯ сезони анами намуд кросовки омадаистай марҳамат бори новинка омадай турецкиам хушрӯи ҳамаи цветош аст ҳозир ма шумода нишон метавам нигоҳ кунен акция рафтестай ино 280 сомон буд акция кардагиян барои шумо подписчикони азиз 180 сомон бовар мекунен турецкиай бо бозори Корвон даян бинен чанд та светка дора сиёш аст ина и моделиш ҳастай и ҳастай бо сафедиш ҳастай ҳамаша 180 сомонӣ кардагиян ина чи ишама аваюям ва ира бинени қахшру нархошона арзон кардагиям духтарако инаи падошушам аст ина сезоншон омадастай ҳатман биёен ё ки дархост кунен доставкатон мекунанд бозори Корвон тарафи Тилло бозор 12 дарвоза дасти чап панҷум қатор интихоби васеи пойафзол дар ин нуқтаи савдо шуморо интизорай тамошобино ки бо нархошон хубай ина агар омада натонен рақамашон ҳаст дар рӯи экран страничкашон отметид мекунам будроен подписаться кунен инстаграмшон да духтаро тез бори новинка мебиёран тез бо акция эълон мекунанд уҷада бо шумо метонед ки бо хабар шавен модели новинкаи хушрӯ омадагиай духтаро турецки пойафзолора бинен чихе бақувватай чихе фассонай нархои ино 350 сомон буд барои подписчикои мо 250 сомон кардагиан бовар мекунен духтаро мана дига цветошам ҳастай озир ма шумода нишон метиҳам ина духтаро хоҳен дархост кунен доставкатон мекунанд диден чихе хушрӯчанд бақувватакан иш дига хелай ваеша падошуш инаш боша бо дига хелай а инам сиёҳуш ҳастай духтаро марамат интихоб кунен дарав доставкатон мекунанд 250 сомони моделҳои новинка бисёр омадагиай бинависем бо шумода сурат мепартоянд интихоб кунен доставкатон мекунанд бозори Корвон тарафи Тилло бозор 12 дарвоза дасти чап панҷум қатор интихоби зебо духтаро шуморо интизора иҷада як борак хушрӯгиира бинен духтарако 400 сомона пойафзоли турецки акция рафтестай нархш 200 сомон шидагиай ина духтаракое ки гирифтагиан хичон медонанд и мехш натуральниай ҳам хушрӯай ки бренди норка хитон медонен ки ай 400 болояй мана марамат ина сери цветаш ҳастай ина хеле сиёҳуш ҳастай ира бинен чихо хушрӯчай марамат кадамш дар кортонай бинависен доставкатон мекунанд агар ки хитон омада натонен ина ира диден аҷоиба ишам хушрӯа ира бинен ирам 200 сомон кардагиан иам 400 сома буда ина аҷоиб тамошобинони азиз ҳамаи размерош ҳастай бинависен доставкатон мекунанд ирам 200 сомон кардагиан инамҷо чизе мебинен пойафзолои туркӣ ҳамаша арзон кардагиан бозори Корвон тарафи Тилло бозор 12 дарвоза дасти чап панҷум қатор доставка доранд агар омада натонен марамат муроҷиат кунен дар равакак шумода доставка мекунанд духтаро